Порсия навбати вагон 2010 92 951 4 126 90 ҳазор сом бо савдо мешавад. Хуб, рафтим салон ба. Хуб, намудаи обшивка ду электропакет, центр замок, переключатель боковинкаҳо, намудои салон, намудои сидени спальникаш ҳаст, борташ кӯта 2,75, хато накунам агар. Пробег 845 та, прибору обогрев сидени, обогрев кондиционер, обогрев боковинка, обогрев боковинка, противотуманка ҳаст, скорость механик 5 ти, скорость механик 5 ти. Так, намудои торпеда, намудои торпеда, намудои бирка, намудои бирка, протекторош този нағз, протектор този нағз, рангошам беҳтарин, борта рангош нағз. Хуб, намудои балонаи пуштам протекторош този зӯр, протекторошам този зӯр. Намудои борт, намудои борт хеле ки шумо гуфтам ки масалан 89 88 мехоҳи А90 поин ба ёфт мешавад, мегуфтам ки мана А90 поин ба, А90 поин ба метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. Инам худохоҳад, инам худохоҳад ва мошинои нағз. Мана протектори балону пешам този зӯр, дандонош чётки, дандонош чётки. Намудаи обшивки тарафи пассажирка, торпедаш тоза, харошта шудагӣ нест. Намудои салон, хуб, спальникаш гиштам сали хира шуд, мичхе шуд. Бояд мо маълумот такрор мекунем, бояд мо маълумот такрор кунем. Вагон 2010 951 49 CRD 126 90 ҳазор сом бо савдо мешавад. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред.